дар вилояти Соғ давоми соли 2022 2021 километр роҳҳо таъмиру тармим карда мешавад ва он аз рӯи нақшаи тартибдодаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят амалӣ хоҳад шуд. Бояд гуфт ки 223 километр таъмири асосӣ, 951 километр роҳҳо таъмири ҷорӣ ва инчунин 842 километр роҳҳо шағалпӯш карда мешаванд. Дар ин бора масъулин ҳангоми баргузори нишасти матбуотии муассисаҳои марбути шӯъбаи нақлиёт ва коммуникатсия иттилоъ доданд. Дар соли 2021 бошад 2331 километр роҳҳо аз таъмир бароварда шудааст. ҳисоби аҳолӣ ва соҳибкорону шахсони саҳмопеша дар соли 2021 барои таъмири роҳҳо дар маҷмӯъ 49 миллион 830 ҳазор сомонӣ маблағ сарф гардид. дар соли 2022 тибқи нақшаи тавсия гардида таъмиру тармими 2021 километр роҳҳо ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла 223 километр таъмири асосӣ, 956.1 километр таъмири ҷорӣ ва 842 километр роҳҳо шағалпӯш карда мешавад. Раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт давоми як соли охир барои фаъолият дар бозори хизматрасонии нақлиётӣ 1562 адад иҷозатнома додааст. Тибқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ нисбати шахсони воқеъ ва мансабдор 15300 адад протоколҳои ҳуқуқ вайронкунӣ тартиб дода шуда ба маблағи 24 миллион 443 456 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шудааст. бо вуҷуди ҳамин фаъолият дар самти ҳамкорӣ бо мақомотҳои дастдор баҳри ба танзим раванди нақлиётӣ аз ҷумла нақлиёти сабукраи таксӣ беҳудиро металабад. зеро қисми зиёди онҳо бе ҳуҷҷатҳои расмӣ, яъне бе иҷозатнома, роҳ хат ва патент фаъолият намуда истоданд. ҳамчунин дар нишасти матбуотӣ иттилоъ дода шуд ки дар соли 2021 бо мақсади беҳтар намудани сатҳу сифати пахши барномаҳои телевизионии марказӣ ва маҳаллӣ аз ҷониби маркази интиқоли мавҷҳои радио ва телевизионии рақамӣ дар вилояти Соғ 190 таҷҳизоти интиқоли мавҷи телевизионӣ насб карда шуд. дар вилоят 190 таҷҳизоти интиқоли мавҷи телевизионӣ, 133 блоки қувватдиҳанда, 24 қувватдиҳандаҳои мавҷӣ, 29 таҷҳизоти интиқоли мавҷи радиоӣ ва 39 таҷҳизоти антеннаи фиделӣ ба танзим бароварда шудааст. ба ҳолати 1 аввали соли 2020 дар қонунҳои вилоят фарогирии барномаҳои телевизион чунин мебошад: шабақаи аввал 99.83%, сафина 93.78%, баҳористон 87.44%, ҷаҳоннамо 83.79%, телевизиони хусув 72.27%, телевизиони рақамӣ 71.21%, барномаҳои радиои мавҷи яктум 86.47%, радиои дуюми ҷумҳурии Тоҷикистон 45.75%, саҳюм 73.97%, телевизиони фарҳанг 43.81% ва радиои сух 30.63% ташкил медиҳад. бо вуҷуди ин фарогирии барномаҳои телевизиони вилоят дар баъзе минтақаҳои вилоят бахусус дар минтақаҳои назмсарҳадӣ беҳудиро талаб мекунад. нишасти матбуотии муассисаҳои марбути шӯъбаи нақлиёт ва коммуникатсияи вилоят беш аз 1 соат давом карда мавзӯъҳои таъмири роҳ, суст будани мавҷҳои телевизионӣ дар минтақаҳои сарҳадӣ ва дурдаст мавриди баррасӣ қарор гирифт, ки онро дар гузоришҳои минбаъда таҳлил ва инъикос хоҳем кард. гузориши Мафнун Шукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти Хабар.